сангтуда вобаста ба релеф ва маҳалли ҷойгиршавиаш як гӯшаи хело дилфурӯи ватана монда дар ин мавзеи афсонавӣ ки паҳлӯи руди пуртуғёни вахш домон паҳн кардааст бо бунёди ду нерӯгоҳи даврони соҳибистиқлолӣ зиёдтар маъмулу машҳур шудааст. чун як қисм аз майдонҳои корамаш аз сатҳи дарёя қадар баландтар мавқеъ доранд, қисме аз аҳолӣ ба чорводорӣ агар шуғл меварзанд, қисми дигару хоҷагиҳои деҳқонӣ ки ба боғпарвариву киштукор саргарманд ташкил медиҳад. 1201 гектар заминҳои корам мебошанд. аз он ҷумла 888 гектар замини овӣ мебошад. 58 хоҷагӣ деҳқонӣ ки самташ пахтагор аст, обӣ аст. ба тариқи насосҳои обкаш Р1 ва Р2 обёрӣ карда мешавад. таркиби хоки заминҳои ҳосилхез мебошад. метавонанд ки мо тариқи насосҳои обкаш обу таъмин намоянд ба 2-3 ҳосил аз заминҳо мегиранд. то наздикиҳо аксари заминҳои корам пунбадона кишт мешуданду таваҷҷӯҳ ба зироати барвақтиву истифодаи замин дар чанд давр маъроми умум нагашта буд. якчанд сол қабл роҳбари хоҷагии деҳқонии Умедяк Тоҷиддин Ҳакимов таҷрибаи кишоварзони ҷайҳуниро оиди кишти пиёзи барвақтӣ дар хоҷагиаш ба роҳ монд. пиёзи барвақтиро соли 2013 аз ноҳияи ҷайҳун бачаҳоро аммо кишоварзоро мо овардим инҷо пиёз корида будем 2013 ҳосили нағз дод. мо ҳамин доруҳои минералиам бисёр надодем. ҳоло дар 13 гектар замини дар ихтиёр мазмуни корҳои деҳқонӣ аст. аз қолаб баромада истифодаи босамари ҳар қида илҳомбахши фаъолияти рӯзмаррааш гаштааст. дар 2 гектар кишт пиёзи барвақтӣ гузарондагӣ 50 сотиқ пиёзи ина тунис меган уже тайёр шудагӣ алдаваш моҳи май то бистумош тайёр мешавад. рӯзҳои наздик аз 2 гектар майдони пиёзи барвақтӣ агар ҳосилғондорӣ шурӯъ мешавад, пас аз 1 моҳи дигар дар дигар қидаи хоҷагӣ пиёзи нави испанӣ ки барои тамоми сол пешбинӣ мешавад тайёр хоҳад шуд. вобаста ба сабзиш ва нашвнамои зироати киштишуда мавзеи сангтудаи ноҳияи Данғара хоки ҳосилхез дошта, аз кишти картошка ҳам ҳосили баланд гирифтан мумкин аст. истифодаи босамари ҳар ваҷаб замин баробари афзунгардонидани маҳсулот ҳамчунин барои дигарон ҷои корӣ низ буда метавонад, бахусус дар шароити кӯҳсора. ман ҳам 16 та самдор дорам. беғарзи вай кироакорӣ бо қариб 20 нафар ҳамин территория ҳамиҷа бо омада дарам пиёзи барвақтӣ кор кардам. бо ина пахтада кор мешавад. бо пиёзи ина испанида кор ҳастай мо дорам. мо дар ҳамин хоҷагии деҳқонӣ Умедҷон кор мекунем. дар замин сару кор ки кунӣ замин бод мехӯронад, мепӯшонад. зери ҳарири полиэтиленӣ ба роҳ мондани кишти полезиҳо дар ҷамоати деҳоти Сангтуда ба ҳукми тадбирҳои ҷадиди корҳои саҳровӣ ворид мешавад. дар хоҷагии деҳқонии Умедяк ин усул аллакай дар истифода буда. дар шароити бо пойгоҳҳо таъмин намудани хоҷагиҳо бо оби полезӣ айни муддаост, мегӯянд саҳмдорони хоҷагиҳо. Сангтуда дар баробари дастовардҳои беназири замони соҳибихтиёрӣ инчунин таърихи рангини гузаштаи хешро дорад ки ҳолдонҳо ҳар ки ба таври хеш онро маънидод мекунанд. хулас дар гузоришҳои меъинбаъд аз натиҷаи навгӯиҳои кишоварзони ин маҳал ва ҷараёни корҳои ободониву созандагии фарохтар иттилоъ хоҳем дод. муҳаммадшарифи Темур, Манучери Ҷумахон, мавзеи Сангтудаи ноҳияи Данғара.